бо канали Ҳамнаво обуна шавед ва наворҳои беҳтаринро аз даст надед. Салом, ман ҳама ҷиргатолум, неке тоҷиком, тоҷико гаранияд. Салом ба ҳама, ман духтари тоҷик ҳастам. Ҳамаи тоҷикато салому гарму ҷӯшон. Бай-бай. Салом, ман Иззат. Чанд рӯз шид мост нест сарпарвайранай, ками мадарос рӯй куратнай. Салом, ман айсевискияком аббадода салом багем. ҳам тоҷикора, ҳамаи тоҷикистониёра дӯстӣ медора. Бай-бай. Номи ман Али. Ман ҳамаи Тоҷикистонам айрегар. Ҳамаи тоҷикистониёра дӯст медорам. Чаки борони баро ширина, дарё дором туро, шуд беродар дилгами дерина, аз нози лолазо. Чаки борони баро ширина, дарё дором туро, шуд беродар дилгами дерина, аз нози лолазо. Шуд беродар дилгами дерина, аз нози лолазо. Вот так дело. Несте ягон хурсанди? Салом, сӯзан брато. Ма таҷикум ай клубум. Атам ай клубу мадаи Туркия. Олимиём ватан. Хай. Bazı kın ne? Bazı kın. Raks kın ne? Evet, raks kın canına. Raks kın canına. Raks kın ne? Raks kın ne? Nasıl rakın canına? Nasıl nakın ne? Nakın ne? Nasıl nakın ne?